салом тамошобинон ва ҳаводорони шабакаи Баҳористон. Чӣ гуна ки ба ҳамагон маълум аст, бо дастгирии роҳбари давлат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон толи 2 сол аст ки озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст миёни тамоми қишрҳои ҷомеа эълон гардид ва дар ин муддат ҳазорон нафар тавонистанд бо адабиёти классик, адабиёти муосир ва адабиёти ҷаҳон аз наздик шинос шаванд ва ҳазорон нафар тавонистанд онро асход кунанд. Инак даври ҷанбастии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар соли ҷорӣ дар муассисаи давлатии Китобхонаи Миллии Тоҷикистон доир мегардад. Чӣ гунае ки тамошобинони азиз ба мушоҳида мерасад, аллакай қисме аз иштирокчиёни даври ниҳоӣ дар назди китобхона ҷамъ омаданд ва аз рафти баргузорӣ мо шуморо хабардор мекунем. аз 7 то 15 декабри соли равон дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст доир мегардад. Бо мақсади дар сатҳи баланд баргузор намудани даври ниҳоии озмуни мазкур, ки ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шудааст, масъулин омодагии ҷиддӣ дидаанд. ёдрас мешавем, озмуни мазкур таҳти сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миёни қишрҳои гуногуни ҷомеа баргузор карда мешавад. Чӣ гуне ки шумо мушоҳида намуда истодаед, барои хуб баромад намудан иштирокчиён омодагӣ дида истодаанд. дар ҳақиқати қадар таваҷҷӯҳи мардум, хоҳиши мардум нисбат ба ин озмун хеле зиёд аст нисбат ба соли гузашта ва бевосита дар ин лаҳзот суханони сарвари кишвари мо пеши назар меояд ки дар ҳақиқат сарвари муаззами мо гуфтанд ки китоб ин на танҳо сарчашмаи дониш, балки воситаи муҳими тарбияи маънавии инсон аст ва имрӯз мо инро дар амал дида истодаем. Ба ҳама иштирокчиён фақат комёбию муваффақият таманно дорам, то ин ки масалан сухани худашонро гуфта тавонану бо ҷоиза баргардан ба шаҳру ноҳияи худашон. дар китобхонаи мазкур 5 толори махсус барои ҳар як номинатсия омода карда шудааст. ёдрас мешавем, толорҳои омодашуда бо адабиёти лозима таъмин карда шудаанд. дар озмуни мазкур хабарнигорони тамоми васоити ахбори омма низ барои инъикоси пурраи ин озмуни сатҳи баланд бо омодагии ҷиддӣ ҳозир шуданд. шумораи иштирокчиён дар даври ҷанбастии озмун 267 нафарро аз рӯи 5 номинатсия ташкил медиҳад. дар номинатсияи хондан ва азёд кардани осори адибони классики тоҷик 67 нафар, дар номинатсияи хондан ва азёд кардани осори адибони муосири тоҷик 62 нафар, дар номинатсияи хондан ва азёд кардани ашъори бачагона ва афсонаҳои халқи тоҷик 54 нафар, дар номинатсияи хондан ва азёд кардани осори адабиёти ҷаҳон 61 нафар, дар номинатсияи шоирӣ 23 нафар мебошанд. ман Мусафобеков Музаффар, хонандаи синфи 8-уми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 136 шаҳри Ваҳдат мебошам. инак дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ дар даври 4 иштирок варзида истодам. ман аз номинатсияи адабиёти классикӣ мехоҳам иштирок варзам. шумо бовар доред ки дар ҳамин озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст мақомеро ба даст меоред? бале, ман ба худ боварӣ дорам. ман зиёда аз 100 ғазал, 150 рубоӣ ва дигар навъҳои шеърӣ азёд кардам. агар шумо мақомеро ба даст наовардед, барои мисол ҷойро нагирифтед, роҳ афтода мешавед? ман соли аввал аст ки иштирок карда истодам ва мехоҳам ки дар ҳамин соли якум ягон ҷойи намоёнро ишғол кунам. агар ман ғолиб наёмадам, роҳ афтода намешавам, чунки ин худ ғолибият ҳаст то даври 4 омадан. маҳорати иштирокчиёни озмунро аз рӯи ҳар номинатсия 7 нафар аъзои ҳакамон аз ҳисоби олимон, адибон ва устодони шинохтаи мамлакат баҳогузорӣ мекунанд. озмуни мазкур аз озмуни соли гузашта ба куллӣ фарқ дошта, ҳар номинатсия аз рӯи сифати иштирокчиён ба 3 гурӯҳ ҷудо шудааст. яъне теъдоди ҷоизаҳои якуму дуюму сеюм дутои зиёд шудаанд. аз ҷумла тарбиятгирандагон ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ
ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, баъд аз муассисаҳои таҳсилоти касбӣ, магистрҳо, аспирантҳо, докторантҳо, калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун, омӯзгорони ҳамаи зинаҳои таҳсилот, кормандони фарҳангу санъат ва дигар табақаҳои аҳолии мамлакат. من ملاحت فیردوس خواننده صنف 4 مکتب تحصیلات میانه عمومی رقم 43 ناحیه خراسان میباشم. در نامیناسیون اشعار بچگانه اشتراک میکنم. از دور مکتبی ناحیوی ولایتی غالب برآمده در دور جمهوریوی میخواهم غالب برایم. زیاده از 1000 بیت، 100 افسانه، 123 شعر، 50 تزگوی کوچیستان، 4 داستان ارزیابی کرده ام. дар озмун нахуст иштирокчиёни вилоятҳои Бадахшон, Суғд, Хатлон, баъдан иштирокчиёни ноҳияҳои тобеи маркази ҷумҳурӣ ва дар охир довталабони шаҳри Душанбе шунида мешаванд. иштирокчиён ва падару модарон дар толори дигар тариқи монитори махсус баромади дигар иштирокчиёнро тамошо намуда ҳисси тарсу ваҳмро аз худ дур менамоянд. нахуст аз рӯи номинатсияи хондан ва аз ёд кардани ашъори бачагона ва афсонаҳои халқи тоҷик иштирокчӣ аввал ба саҳна баромад. پیش مادرم رفتم. مادرم همراه دادرچم بود. مادرم سخت ترساندم. جیغ زدم مادر جان آهوچه آوردن. مادرم خیلی هیجانی شد، گفت چه طور آهوچه؟ من را ترساندی؟ برادری خردککت را نیست ترساندی؟ همان وقت بود که بیبی و مادر و دادرک خردککم همراه آمدند، دیدن که در آنجا آهوچه است. آهوچه را دیدند و همگان خرسند شدند. همه سرش را سیلم میکردند. дар ин толор номинатсияи хондан ва аз ёд кардани осори адибони муосири тоҷик доир гардида, иштирокчиёни баъдӣ дар гӯшаи дигар мунтазири навбат ҳастанд. мисли ин дигар иштирокчиён дар номинатсияҳои гуногун баромад намуда дониш, маҳорат ва қобилияти зеҳнии худро назди аъзои ҳакамон месанҷанд. ин иштирокчӣ аз рӯи номинатсияи хондан ва аз ёд кардани осори адибони классики тоҷик баромад намуд ва андешаи худро баъд аз баромад чунин баён кард. камина рухшона норова ҳастам. хонандаи синфи 8-уми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 34 ба номи Абдураҳмони Ҷомӣ, шаҳри Панҷакент. аз тарафи ҳакамон чандин суолҳо пешниҳод гардид ва камина кӯшиш кардам ба миқдори донишу фазилати худ ба онҳо посух гардонам. албатта баҳри адабиёт бекарон аст ва ҳар кас аз ин баҳр ба мувофиқи бардошти худ об менӯшад ва ман он чи аз ин баҳр ба ман расида буд, шаммае аз онро дар назди ҳакамон пешниҳод намудам. пеш аз баромадан ба саҳна ҳаяҷон пахш мекунад, аммо ман ки дар чунин озмунҳо бисёр иштирок кардам, фикр мекунам ки ҳаяҷон набуд. 214 адад ғазал аз бар намудаам, 128 адад рубоӣ, 100 байт қасида ва инчунин 200 байт достон نیست از بر نمودم. ёдовар мешавем ки ҷиҳати амалӣ намудани озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст 1,646,400 сомонӣ аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷудо гардидааст. шоҳ-ҷоизаи асосии озмун 60,000 сомонӣ муайян шудааст. ба ҷуз мукофотҳои пулӣ, тамоми иштирокчиёни даври ниҳоии озмун бо диплому ифтихорномаҳо сарфароз гардонида мешаванд. من یکی از نویسندگان تاجیکستان وعده می‌دهم که با بهای خوب و اعلی خوانده تاجیکستانی عزیز را در عرصه جهان معرفی می‌نمایم. тамошобинони азиз, идомаи даври ҷамъбастиро ҳамкоронамон пайгирӣ хоҳанд кард ва дар фурсати дастрас ба шумо маълумот хоҳем дод. آرچو قدم با پیش مانم سازم با قفا نظرگاه من اما نبود مرادم از این هر دم با گذشته سجده کردن. مقصودم از این نگاه همین است، بینم بد و نیک خود دیگر بار تا سهو و خطای روز رفته فردا نشود دوباره تکرار.
баргузории даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст дар соли 2020 дар муассисаи давлатии китобхонаи миллии тоҷикистон идома дорад. زیاده از 150 کتاب بدیعی و از 1000 مصرع شعری را از یاد می‌دانم. امروز من خیلی خوشحال از آن هستم که به پایتخت جمهوری تاجیکستان شهر دوشنبه آمدم. از روی نامیناسیای سیوم خواندن و از یاد کردن اشعار بچگانه و افسانه و روایت‌های خلق تاجیک اشتراک می‌کنم. وقتی که من به شهر دوشنبه آمدم من را احساسات فرا گرفت و من به خود باوری کامل دارم. من با یک باوری کامل آمدم و هر یک انسان وقتی که به خود باوری داشته باشد حتما به مراد و مقصد خود میرسد و من نیز با یک باوری کامل به این آزمون تیاری دیدم. من در عموم 350 کتاب را مطالعه نمودم و تقریبا 8000 بیت را پر از خود نمودم. ҳамин тариқ аз 7 то 15 декабри соли равон иштирокчиёни дигар шаҳру вилоятҳо аз ҷумла вилояти Суғд, Хатлон, ноҳияҳои тобеи маркази ҷумҳурӣ ва баъдан иштирокчиёни шаҳри Душанбе шунида хоҳанд шуд. من از روی نمیناسی خواندن و از یاد کردن آثار ادبیات کلاسیکی اشتراک کردم. از روی زینه دوم سن سالی و بعد غالبیت در دوره شهری و ولایتی به این آزمون آمدم و یکی از مقصدهای تشریف در این آزمون هم آن است که سویه دانش، مهارت و ملکه خود را صیقل دهیم و علم سرچشمه را میماند که هیچ کس نمیتواند به اصل آن و به حجم آن دست یابد، اما در همجای شدن، در متحد شدن انسانیت میتواند یک راه خوبی به دست آوردن علم را دریابد و من هم مقصد کردم در این آزمون اشتراک کنم و هدف اصلا غالبیت اگر هم نبود، اما با همین آزمون سبب شد که بسیار چیزها را از خود کنیم و هم ظرفیت و حجمیت دانش خود را دریابیم که تا کدام اندازه هست و هم به سوال اینکه از نظری ما چگونه بود این است که آزمون خیلی خوب گذشت و حتی داورا تمام اون هستیشون صرف میکردن برای از هر یک جمله، از هر یک کلمه داوطلب درست تحلیل کنند و گوش دهند و هم تمام اون چیزهایی که میداند گوش داده باشند و هم یک راهی دیگر این که از اون دوستانی که اینجا برآمد کردن میشد یک مکتب خوب آموخت که مثلا امروز یک نفر است که در نثر خوب هست و یک نفر دیگر در نظم خوب هست و اینها به هم دیگر اگر یک جای شوند میشود یک نفری که خوب درست مشاهده کرد هر دو این را در یک جایگی داشته باشد و خوبتر از آنها باشد. ёдовар мешавем ки озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст аллакай соли дуввум аст ки ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон таҳти сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон миёни қишрҳои гуногуни ҷомеа баргузор карда мешавад. озмуни имсола аз соли гузашта ба кулли фарқ дошта ҳар номинатсия аз рӯи сифати иштирокчиён ба 3 гурӯҳ ҷудо шудааст, яъне теъдоди ҷоизаҳои якуму дуюм ва сеюм дутоӣ зиёд шудаанд. аз ҷумла тарбиятгирандагон ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, баъд аз муассисаҳои таҳсилоти касбӣ, магистрҳо, аспирантҳо ва докторантҳо, калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун, омӯзгорони ҳамаи зинаҳои таҳсилот, кормандони фарҳангу санъат ва дигар табақаҳои аҳолии мамлакат. ای خدا پاینده بین ما تاجیکستانی مرا، ملکی سعدی، ملکی سینا، ملکی خیامی مرا. ای خدا امین بیدار از هر بلای آخرت نسل شاعر زاده و امام رحمانی مرا. من ملاحت طالب هستم، آموزگار از ناحیه جلالدین بلخی، اشتراکچی آزمون جمهوریوی فروغ صبحی دانایی کتاب است. در آزمون مذکور در نامیناسیای پنجم یعنی شاعری اشتراک می نمایم
пеш аз ҳама сипоси бепоёни худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ садри муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонам ки тавонист барои мо чунин озмунеро пешниҳод намояд ки завқи моро нисбати шеър эҳтиром гузоштан ба арзишҳои миллӣ зиёд намояд. бори аввал аст ки дар ин озмун иштирок мекунам. хушбахтона бо кӯшишҳои зиёд ба даври ҷумҳуриявӣ роҳ гирифтам ва ҳоло навбати ман наомадааст. кӯшиш мекунам ки дар назди доварон хуб ҳунарнамоӣ кунам ва сазовори ҷой бошам ва кӯшиш мекунам ки ман ки дар номинатсияи шоирӣ иштирок карда истодам, бисёр мехоҳам ки яке аз шоирони машҳур хубу маҳбуби ин ватан бошам ва то абад дар дили кишварамон зинда бимонам. иштирокчии озмуни мазкур аз рӯи номинатсияи хондан ва аз бар намудани осори адибони муосири тоҷик ҳастам. ин озмун аҳамияти хеле зиёде ба рушди кишвари мо ва пешрафти тоҷикистони азиз мебошад ва саҳми ин озмун дар он аст ки хонандагон ва тамоми қишри ҷомеаи моро ба китобхонӣ меоранд. маҳорати иштирокчиёни озмунро аз рӯи ҳар номинатсия 7 нафар аъзои ҳакамон аз ҳисоби олимон, адибон ва устодони шинохтаи мамлакат баҳогузорӣ мекунанд. барои дар сатҳи баланду зарурӣ баргузор намудани озмун дар китобхонаи миллӣ $5 махсус барои ҳар як номинатсия омода карда шудааст. ин толорҳо ба таври махсус вобаста ба номинатсияҳо ороиш дода шудаанд. барои шаффоф гузаштани рафти озмун довталабон ва иштирокчиён метавонанд ки бевосита ҳангоми баромади иштирокчиёни дигар ширкат варзанд. наздикон ва омӯзгорони онҳо бошанд дар толорҳои дигар тавассути оинаи нилгун баромади иштирокчиёнро тамошо карда метавонанд. боиси хурсандӣ ҳар як падару модар аст имрӯз ки фарзандони мо дар ҳама озмунҳо ширкат меварзанд ва сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. имрӯз фарзандони мо чӣ дар соҳаи илму дониш, фарҳанг, варзиш боиси сарбаландӣ ва ифтихори ҳар як мо падару модарон мегарданд ва аз ин ҳатто мо калонсолон ҳам як илҳом гирифта дар чунин озмун ширкат варзидем. барои ҳар як падару модар муваффақияти фарзанд боиси сарбаландӣ ва ифтихор аст. дар рӯзи аввали баргузории озмун аз рӯи номинатсияи аз ёд кардану хондани ашъори бачагона ва афсонаву ривоятҳои халқи тоҷик аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон 3 нафар аз рӯи бахши якум гурӯҳи тарбиятгирандагон ва хонандагони муассисаҳои томактабӣ ва миёнаи умумӣ баромад мекунанд. боз чун ҳар суҳбудам биншастаам рӯи санге бар лаби баҳри сиёҳ то шавад ором дил бастаам ман бар ин баҳри азиму мавҷҳо худсарона мевазад боди баҳор нарму форам ҷониби ман ҳар замон мавҷҳои хишро биихтиёр мефиристад баҳри шӯхи бекарон. озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти ҳофизаи фарҳангӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳиву худшиносӣ, бой гардонидани захираҳои луғавӣ, тақвияти ҷаҳони маънавӣ ва фаъолгардонии доираи забондонӣ миёни қишрҳои мухталифи ҷомеа доир мегардад. аз рафти баргузории даври ниҳоии ин озмун дар нашрҳои минбаъдаи барнома бароятон маълумот медиҳем.